Ассалому алайкум ба ҳамаи бародаро, ба ҳамаи модаро ва хоҳаро. Бародаро, як хабари мақсад безебе дорам, ба шумо мерасонам. Бародаро, эҳтиёт бошен, худтона нигаҳ кунен. Ҳар касе ба хонатон мея, мега: ё хун месанҷам, ё тавта месанҷам, мақсад бесплатно. Намонен укол кунам, бародаро. Ҳамин рӯз як бародаре занг зад, гуфт: парерӯз омадан, укол мукардан. Гуфт: тав намекард, 100% будам. Укол кардак, инай динай ки мақсад тавш кардисай, вирус гузарондан. Чия дига? 15 нафара мақсад тавш кесай. Одамое ки мақсад камтар харобу лағнай, сразу омода меқапа. Одамои бузбалай мақсад хела места. Як чанд рӯз мақсад мекаша. Сари вақта кадоме ки тамошо мекунед, кадоме ҳамин дарда дорен, больница бирен, худтона бинен. Эҳтиёт бошен, бародаро. Хоҳиш мекунам, эҳтиёт бошен. Баъд ин видеоро поделиться кунен, лайка биҷиқ, подписаться кун. Паноҳи Аллоҳ. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ. Хабарҳои нава интизор шен. Ассалому алайкум.